чанд роз тамошобинам ҳамин коробкаро гирифтагим. Ана видео мекунам, ина видео мекунам. Новинки ай компания Faberlic фақат тапочки. Ама намучама заказ кардагӣ будам. Бисмиллаҳи роҳмани роҳим. Мебинем. Нем. Мулоима, вообще хам хе мулоима ки нежняки саб какая даже нам геда степом че. Ира барай учама заказ кадам. И не ешь мада интересненько тестай. Мирани меги ки пусти гуспанд бошад ха мулоима ки хушвак. ҳангоме ки бабар мекунӣ тез эҳсос мекунӣ ки як поча дар кайфият аст, дар роҳат аст. рангҳояш бениҳоят зиёд аст. пад вибр кадомеша ки интихоб кунед ҳавайша шумо метонед ки дастрас кунед, равонатон кунед. Пуст ина тамошобино ватани мои красотки. Я бинед чӣ хушрӯи мошаллоҳ. Ҳамаи ирама барои падарка, барои янгоҳом, ҷиёном, акоҳом. Качество бомба. Спасибо Faberlic. И беҳад осона барои мо бизнес кардан. Ҳама дахонааш дора ҳами домашния. Ҳеҷ каузи бедомашнӣ нест. Уже мардам саури менишидаган ҳама домашнӣ мепӯшанад.